همینجا شدم من همینجا نامد کندگی بودم در همینجا زن ها با ورزش مشغول میشه من زور من هم با ورزش مشغول میشم خوشقد و قامت میشم السلام علیکم خواهر جان من در همینجا در برنامه قویمت یعنی قویتن دعوت کردن میدونی کی دعوت کرد؟ Assalomu, Kavitan. Man Abdurabi. قویتن Shmochki. السلام علیکم اکیا عبدالربی خدا سوزه شما؟ میدونی شما من در برنامه دعوت کرده ببینید من چه لباسی نو پوشیده آمدم خولا جونم لباسی نو دوختن میبینید چه زیبا میشدم لباسم Барои чӣ? Як либоси варзишӣ канӣ. Мо маслиҳат кардем ки бо либоси варзишӣ барномаро шурӯъ мекунем. لباسی ورزشی Чӣ хел мешавад? همین لباسی ورزشی میپوشم Чӣ либоси ҷо? نه من نمیپوشم خولا جونم میپوشم Мо зиқ нашед. Ин либоси варзишӣ аст дар толиб варзиши профит. Ҳамин либосҳое аст ки қулай ҳастанд. Озодона тамрин мекунед. آب هست از کمتر در هیجانم Беташвиш, об марҳамат. آب وای اینقدر شما مهربونین اینقدر همه شما خوش معاملین رحمت اکا جان رحمت شینا ممکن است ای قزوره اینا بینا شرایط زور بوده بهترین شرایط داشته شما خودتان خوب ای من از عهده مشقهای شما میبرمده باشم мебаред. Шумо ман бо гуфтанд ки шумо кам-кам баҷӯӣ ба гӯшти миллӣ тамрин мекунед. Майл доред ҷудо. من؟ Бале, бале. Ён ки نه دروغ است. من میدونم با چی مردم کمتر چی میگن ورزش سبک. ها بله ورزش سبک مشغول میشم می‌دوی؟ میدوم بله دوست میدوم دویدن رو дар кӯҳу теппаҳо ба фикрам بله من خودم از دهات هستم اکه عبدالربی بله. биёед як кор мекунем. акнун ки шумо омадед бо ин куртаи миллии зебои тоҷикӣ Раҳмат ва баъд аз акиям. чанд лаҳза либоси варзиширо бовар мекунед дар барномаи варзиши қавитан мо бо либоси варзишӣ ҳамроҳ агар зид набошед نه زید نیستم زید نیستی؟ نه بیاید. خودم رو یک بار میسنجم биёед акнун меҳмони азиз ин шоу барномаи варзишии қавитан аст ки имрӯз ҳамроҳи мо дар барномаи варзиши қавитан ин навбат бисёр бонуи чолок бонуи албатта муваффақ ҳунарманди театри давлати ҷавонон ба номи муҳаммадҷон воҳидов албатта ва инчунин ҳунарманди ки дар силсила филми хуштомандҳо нақш меофарад имрӯз дар барномаи варзиши қавитан ҳамроҳи мо чӣ кор мекунад тамрин мекунад инам бошад марҳабо файзиева дар барномаи мо ширкат меварзад шабакаи моро тарк накунед ҳамроҳи мо ва телевизиони варзиш бошед. Ama nasıl der? همه خوب Ya çıkın terör teşkilat çıkın. زود زود. سوپر یعنی مرحمت گذاری چی؟ گذاری چی نه؟ چی شما؟ خسته Ama نشده؟ nasıl ne hasta ama sos der. چی Orada نغزامو دیدو خی؟ şiir ya şiir. Ama nasıl der? Şam kabli ne sokuyor? همه صد چی شما؟ کارتون خوب است؟ Meşat şu. انا چای O چای çoya. زکرسن Ay hamu çoya. Çoy Hindistan. بله نه دبی Dubai. والا بگو Kanda tazan o xeyr. Xuda yakta. Yedu tane yakta. خسته نشده؟ Hasta. چقدر دیر میبید شما؟ Kalkı kor çıkıyor bekliyor. آخه من اینقدر خوبیشوی با مزه تهیه کردم ماندم شما با Bana olmadan همش در یختا گذاشتم همش رو اومدم دو کو. نوشی جام میکنم Olmadan kroki. марҳабо файзиева 10 августи соли 1986 дар ноҳияи шаҳристони вилояти суғд таваллуд шудааст. соли 2006 ба донишкадаи давлатии санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода дохил шуда онро соли 2012 бо дипломи сурх хатм намудааст. кори эҷодиро соли 2009 дар театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов шурӯъ намуда то ҳол дар ин театр давом дода истодааст. аввалин нақше ки дар саҳнаи калони театр офарид нақши лусия аз намоиш
намоиши қаториҳои коргардон Нозим Мелик буд. баъдан дар намоишҳои зиёди кӯдакона ва барои калонсолон иштирок намудааст, аз ҷумла дар тӯҳфа аз муҳоҷират, ҳамсоязан, зани оҳанин, аскарӣ, гумроҳон ва арӯси ҷангара. дорандаи медали аълочии фарҳанги Тоҷикистон мебошад, оиладор, соҳиби ду фарзанд. ана мо омадем ба толори варзиши профит, толори барҳаво. дар инҷа тамрин мекунем, албатта ҳаракатҳои варзиши барномаи қавитан ҳамроҳи шумо. бале зебо ба ман писанд омад, тоза, либоси варзиши озода. хеле зебо дар Ташаккур. толори варзиши як шуд. Деки аввалин бор ман толори варзиширо дида истодам. Аввалин бор, бале. ман фикр мекунам ки шумо машқ кардагӣ. Не, дар хона машқ мекунам. ҳар субҳ ки аз хоб барвақт хестам, машқ мекунам, камтар бо варзиш машғул мешавам. Дӯст медорам. шумо ин ҳаракатҳоро як ҷо ёд гирифтед? баъд яке мабодо масалан хато накунам, дар вақти мактабхониам сол мумкин 2000 сол буд. марҳамат. ами як-ду моҳ ба варзиши ами теквандо рафта будам. Карате мегуфтанд дар он вақтҳо. Карате? Бале, карате буд. дар ҳамон вақтҳо кам бо варзиш ами як-ду моҳ рафта машғул мешдам. чӣ стойка мегирифтед, зарба мезадед шумо карате? Ростига Теквандо. онқадар дар ёдам нест. хел мешидед масалан мисли боксёро масалан ё ин ки хато кунам бокте нестан. не ҷигар масалан ин хел мешидед. мо ба фикрам ин хел месудем, ам хел буд. ин хел мешидед бо пой дарҳол зарба мезадед бо даст. Не, бо даст буд, ин хел буд. шумо рус будааст ку? ҳама хел буд, чӣ хел буд? фаромӯш кардам. Ин хел буда? аҷиб. бале, ҳама хел буд. бо яке чиме ин хел ростига аз ёдам рафта. не ҷигар ин хел буд масалан. ин хел буд. ин хел салом аввал мекардед. салом мекардем, баъд яке шурӯъ мекардем, фикр шурӯъ мекунам. мекардед, мезадед баъд. дарҳол Бале. мезадед. бале, ҳамин Бисёр ҳаракатро хош дӯст медорам гума. ёдовар мешавем марҳабо Файзиева ширкат доранд ва мо сараввал баданро гарм мекунем, баъдан мегузорем ба тамринҳои барномаи варзиши қавитан. пеш аз ҳама ташаккури зиёд ки таклифи моро пазируфтед ва дар барномаи варзиши қавитан ширкат меварзед. бисёр тамошобинони азиз, ягони гиромиқадр, барнома аллакай ҷолиб омад, чун дар оғози барнома бинедед бо як шӯхию ҳазли зебо марҳабо, як шукӯҳу шаомат ва як зебогии дигар зам намуд. саломат бошед. марҳабо. бале, медонед ман чӣ мехоҳам дар оғози барнома? ҳамин хуб, варзиш андешаро таҳрик медиҳад, солим мегардонад ҳам. тафаккурро тақвият мебахшад, бале, ҷисмро қавӣ мегардонад. бале. дар ин маврид шумо чӣ фикр доред? 100% гуфтои шумо дуруст аст. вақте ки мо ба варзиш машғул мешавем, аллакай худро хуб ҳис мекунем аввалан дараҷа. аз ҳар гуна бемориҳо, яъне бисёрвазнӣ, аллакай ин чизҳоро мо аз худ дур мекунем ва фикронии мо ҳам дуруст мешавад, солим мешавад. беҳудуда нагуфтан ку варзиш ин гарави саломатӣ аст. умедворам ки ман аз уҳди ин асбоб, яъне таҷҳизот баромада истодама, аввалин бор инро истифода бурда истодам. акун ин хел нагӯед. он қадаре ки шумо чолокона ва чобукона ва ғайёрона ворид шудед ба барномаи варзиши қавитан, як зебогиро, шукӯҳу шаоматро пешниҳод намудед, нақш офарӣ кардед. чӣ хел мешавад ки ин таҷҳизотро шумо ҳай карда наметавонед? ҳақиқи гап назанед. хай кӯшиш мекунам. қумригул гӯям, бо тахаллуси дар силсила филми хуштоманҳо, албатта малоҳатбону дар нақши қумригул. марҳабо. марҳабо албатта. Бале. ман гоҳ фаромӯш кардам. рости гап, вақте ки ҳамин силсила филмро аз ба тариқи ютуб тамошо мекардам, ҳамин тараф ба тариқи ютуб тамошо мекардам, ҳамин силсила филм ба ман бисёр маъқул шуд. рости ман бо апаи моҳпайкар дар як театр кор мекунем, кору фаъолият мебарем. як рӯз ба назди апаи моҳпайкар даромадам, гуфтам ки ҳамин филм ба ман хеле маъқул аст, ҳар ҷое ки шумо сабт мекунен чизҳои миллӣ ҳаст дар он ҷо, хеле ба ман писанд аст. гуфтам ягон нақш нест, гуфтам ки ман ҳам дар ҳамин силсила филм иштирок кунам. баъд аз байн чақа вақт гузашт, апаи моҳпайкар маро ба наздшон даъват карданд, гуфтам марҳабо, дар ҳамин ҷо ба ту як нақш ёфтем, марҳамат, биё иштирок кун.
баъдан рафтам дар он ҷо апай зулфия ҳастанд ҳунармандони беҳтарин зулфия содиқова бале ҳунарманди театри Маяковский ҳастанд беҳтарин ҳунарманди хуб ҳастанд ва дар он ҷо гуфтанд ки ту дар он ҷо нақши мазҳакавӣ бозӣ мекунӣ иҷро мекунӣ гуфтам чӣ хеб бошад ки яке фингӣ гуфтанд бафтам ман аз урдаш мебарам да бошам ё не гуфтам то апай муҳбаткар гуфтанд ки марҳабо ман ба ту боварӣ дорам ҳатман аз уҳдаи ин нақш мебароӣ хуб нақшро бозӣ кардам дар чанд қисмҳояш шумо аз қисми якум шурӯъ накардед не аз қисми 7 шурӯъ кардам бале аллакай мухлисон нақши маро образи маро хуб қабул кардам бале баъдан боз даъват кардан аз қисмҳои 10-11 хато накунам то қисми 24 ки ҳозир рафта истодааст дар дигарашам иштирок карда истодам фикр мекунам ки бисёр мардум хуш қабул кардан хуб қабул кардан ҳолатое ки шумо рӯймол мекунед айнак меандозед масалан ҳамонам шумо худатон пешниҳод кардед онҳо пешниҳод не инро худи онҳо пешниҳод кардан яъне коркардони ҳамин филм илҳом ба ман пешниҳод кард бале илҳом фозилов ба ман пешниҳод кард ки ҳамин хел румол бандеду ҳамин хел ашкотонро ба чашм монеду як образи аҷоиб ба фикри ман пешкаши мухлисон гардон албатта ман фикр мекунам ки силсила филми хуштоманҳо бисёр як силсила филми ҷолиб аст барои тамошобинон ва мухлисон ва акнун дар назди мо ки қарор дорад яке аз нақшофарони силсила филми хуштоманҳо бо тахаллуси қумри гул умедворам ки ягон машқҳои вазнӣ намедиҳеда аз урдаш бояд бароям ки шарманда нашавам дар назди мухлисон не охи не ташвиш накашед бошад марҳабо бе ягон мушкилӣ инҷо умуман машқ нест ягон тамрин намекунем фақат арҷуманӣ мекунем масалан бо гурусҳо ҳаракат мекунем пресс иҷро мекунем гурусҳои вазнӣ мебардорем бо гантелҳо иҷро мекунем бандпарак мепарем масалан тупур ҳаракат мекунем меҷаҳем мепарем медавем бозӣ мекунем тамом ҳамин қадар дига машқ нест ҳечи нест нағз будааст хуб будааст баъдан ин аввалин барномаи телевизионӣ аст ки ман яъне даъвати шуморо қабул кардаму иштирок карда истодам намедонам аз чӣ сабаб ки дилам ҷӯш зад барои ин барнома иштирок кардан бечуну чаро ҳамихел иштирок кардаму хостам ки ҳунари худам барои чи ҷӯш мезанад чунки шумо дилатон гуфта истодааст ки абдураби 3-4 тамрин 10 тамрин монад масалан агар 5 кило бошад 10 кило монад мумкин аст ба ҷои тамриное ки шумо ба ман медиҳед ман суруд хонаму бошад ин ҳунарҳои яъне баробар мешавад ҳамин хела шояд бошад бисёр хуб агар ҳунари сурудхонӣ дошта бошед масалан ба ғайр аз ҳунармандиятон маҳорати масалан боз чи аст боз чӣ ҳунарҳо доред масалан рақсхуниро дӯст медорам ин шуғли дӯстдоштаи ман аст ду писарча дорам бале калониам номаш рабиаллоҳ 13 сола аст дуюмин писарчам номаш ёсинҷон ҳастанд ки дар синфи 4 таҳсил мекунанд бисёр номҳои зебо машқ мекунанд писаронатон бале гоҳ-гоҳ субҳонамо машқ мекунам якҷоя саломат бошед ҳозир ака дар ҷараёни барнома доир ба фаъолияти шумо дар театр дар филмҳо шунида мегузарем равшанӣ меандозед хуб ҳаракат мекунем баъд аз ҳаракат кардан дар ҳам гиреми варзиши дастҳоро гузошта ба истилу аҷман иҷро мекунем бо гурусҳо албатта меравем 1 2 3 узр ман ин тавр ҷаҳма варзишгарон бояд ҳамин тавр ҷа узр гуфтан гиред ҳеҷ гап нест қабул мекунем бисёр хуб тавониста истода ман мисли варзишгар мо ин тавр меҷаҳем давраи кӯдакиёмон ҳамин тавр меҷаҳидем беҳтарин шумо бале кани тез меравем акнун марҳабо оста бисёр хуб акнун марҳабо самти пеш нафас дароз мекунем панҷоҳро мегузорем анам хел аввалин бор аст ҳар тамрине ки ман мекунам мушкил надорад мо аз санҷиш албатта мегузорем пойҳоро метавонед пойҳоро агар мушкил шавад гузоред хуб не ҳамин тавр мумкин аст метавонед рост кунед тани меравем 1 ним беҳтарин ним то ба охир ним 2 ҳамин тавр 3 бале 4 бисёр акун гурусҳоро мегирем шумо 1 кило ман 3 кило 6 кило ба фикрам 4 кило
من زن هستم برای همین. ها از بو ایواز میکنیم چون 4 من 1 کیلو میگیرم این رو چیکار میکنی؟ میگیریم میرویم تونیم میرویم میخیزیم 1 2 بسیار خوب یعنی با کم ترک میرویم 1 از روی خسته 1 2 شد مرحبا کنشینید کمتر خوب است بله خیلی خوب است. فکرم نه در تئاتر این خیلی نیست نه ما هم با ورزش مشغول میشیم بدن خود رو گرم میکنیم بعد با مشق تمرین شروع میکنیم مثلا شاید این سوالا رو من بسیار دادگیم با اشتراکچون یعنی از نظر شما میفهمیم فرقیتی مثلا حرکت‌های جسمانی در تئاتر از حرکت‌های ورزشی که در طول‌های ورزشی میشه در چی است مثلا در چی میبینید شما نه در تئاتر هم مثلا هست و حالتایی که تازه ورزشی باشه بله بسیارتر با ورزشی سبک مشغول میشیم در تئاتر میدویم بله و هر مثال حرکت‌های سبکتی تنمون رو گرم میکنیم بدن رو گرم میکنیم بعدا کار شروع میکنیم بله مرحبا از روی میخیزیم خوب شما دویر با تئاتر کمی حرف زدید و من میخواستم که بیاید در همین بعد از تمرین یکم که ما اجرا کردیم کمی همون یک لحظه монолог هم گویم فکر میکنم خطا نمیکنیم یک لحظه نقش آفری که در تئاتر شما اجرا میکنید به هر مخلصان پیشکش کردید اولین باره که من در صحنه تئاتر یعنی صحنه کلون نقش آفریدم با کارگردانی نازی ملیک نمایشنامه قطاری بود در آنجا نقشی مرکزی داشتم فکر میکنم سال 2009 آن را اجرا کردم و این نقش فکر میکنم که همون دراماتورگ نویسید برای من نوشته باشد که با تمام هستیم با تمام وجودم اجرا کردم که این هم به کارگردان هم به مخلصان تئاتر خیلی پسند آمده بود یک لحظه کش رو مثال میگویم در آنجا من نقش جبردیده رو اجرا کرده بودم در این نمایش سربازان قطاری فاشیستان شوهرش رو گرفته میبرند و دخترک رو اسیر میگیرند در آن وقت دخترک یعنی که در بطنش طفل داشت این از من است وای به عشق محبت در زیر فشار و اشک و ترس به دنیا آمد ولی بیگناه است بیگناه لعنتی خدا به جنگ به هیتلر آخر من چی گناه داشتم چی گناه این یک لحظه یک بود کوشش کردم که قریب بود شما اشک چشمشو علاقه ریخت من قریب بود که من گریه میکردم این سال 2009 یا 10 من این نقش رو آفریده بودم مرحبا حضور ما چیکار میکنیم بسیار خوب یک لحظه جلو پیشکش کردیم بیاید یعنی در اجرای تمرین اول ما یک تمرین دیگر رو اجرا میکنیم همراه مرحبا چون که بالا گفتند که بیشتر با ورزش سبک مایل داشتند تا به حال تمرین میکنن و گاه صبحگاهان باشد بیاید مرحبا یعنی حاضر یک جا همزمان اجرا میکنیم خب ما درست میشود گوه رو کمی با فراختر میگذاریم من گروسا رو پیشتر میمونم مثلا 4 تمرین رو یک بار همراه اجرا من نشون میدم یکمش مثلا پایو فراختر با سمت پایون حرکت کرده با سمت بلو خیسته بالی همین گونه 1 2 بسیار خوب 3 4 اکنون از این سمت میرویم 1 بسیار خوب 2 آسان 3 4 1 2 3 4 اکنون دستو با میون سمت قفو از پای راست 1 2 3 4 میرویم یک بار دیگر 1 و 2 اکنون امیدوارم که درست اجرا کرده بله شدم اکنون از جو میجهیم حرکت با سمت پایون و با سمت بالا میرویم 1 2 3 حاضر من یک بار بینم озодтар гузоред пойҳоро озодтар бале нишастем ва бисёр хуб мерам 1 من نتوانستم به فکرم این رو کمتر مشکلی дар театр масалан саҳнаҳои варзишӣ бештаранд
чаро шумо бештар ба ҳаяҷон дуда мешавед? марҳабо. намедонам инашро дар театрам ҳам мехеласт. Ман якчизро дар кар тез ҳис мекунам. ҳиссиётам баланд аст. ҳиссиётатон баланд аст. бале. Ман якчизро дар кардам ки шумо бештар маълум аст ки мехоҳед дар театр нақшофарӣ кунед бештар. театр барои шумо наздиктар аст назар ба дар филмҳо. вақте ки дар мактаб таҳсил мекардем дар ҳама барномаҳои дар ҳар маҳфилҳои мактабӣ чӣ чорабиниҳои ноҳиявӣ дар кадом чорабинӣ ҳатман ман иштирок мекардам. зинда баромад кардан барои ман дигар аст. яъне ман дар он ҷо ҳунари худро нишон медиҳам, озодона мисол ҳаракат мекунам. ба ғайр аз ҳунармандӣ дар театр нақш офаридан бо чӣ ҳунарҳоро доред? суруд хондан. хай биёед меҳмони азиз як маротиба акнун аз забони худи қаҳрамони бароме варши қавитан бишнавем. як суруди ҷазобро марҳамат. хуб, абдураби медонед ҳозир ман бисёртар мушоҳида мекунам ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин суруди якхандакунегӣ хеле машҳуру маъруф шуда истодааст. мехоҳам ҳаминро иҷро кунам. бошад, бисёр хуб мешавад. хуб, якхандакунегу, якхандакунегу, якхандакунегу лаби хандоната садқа, ای غنچه دهان زیره دندانت صدقه لب بر لبم آویز که در حسرت لبها جانم به لبم آمده ای جانت صدقه یک خنده کنی گل یک خنده کنی گل یک خنده کنی گل لب خندانت صدقه ای غنچه دهان زیره دندانت صدقه. лаззат бурдем. аҳсан, аҳсан. ба марҳабо. фикр мекунам ки ин сурудро шумо барои ман месароидед. зеро дар пеш арафаи ҷашни рӯзи модарон ҳаст. модарон, бонувон. акнун шумо ҳам аз тани ман, ҳам аз тани худатон баҳри модарони азиз бонувон азиз суруд замзама намудед. ҳеҷ боки нест. агар ягон пешниҳод ягон супориш аз тарафи шумо бошад ҷаҳидан опаридан машқ кардан, ман омода ҳастам дар барномаи варши қавитан хоҳишҳои шуморо иҷро кунам ва ба хотири суруди зебо сароидан аз шодравон тоҷиддин муҳиддинов ман як тамрин пешниҳод мекунам. шумо рӯзи ҳастед меҳмони азиз. албатта мегузорем ба тамрини навбатии шоу барномаи варши қавитан аз телевизиони варзиш. бомош. имрӯз ман якчанд монеҳои варзишӣ гузоштам. фикр мекунам ки якҷо чолок, дар ҳақиқат духтари чолок аст. кам изока шарм дошта истодааст. ман намедонам барои чӣ ва аммо зарбаҳо, ҳаракатҳои пойҳои дастҳояш дар оғози барнома маълум буд. омода ҳастед шумо? бале. меравем. хуб. якҷо мо тамринро инҷо саросима нашавед. пешкунак нест? ин камтар пешкунак. хуб, омода мешавем. меравем. яъне ҳа яъне не. не, яъне ҳа яъне не. яъне ҳо. бале. яъне ҳо. хуб, аз самти чапроз боло пеш ва аз ҷои мехезем. меравем. 1 2 3. 1 2 3 4. самти боло меравем. 1 2 3 4. бисёр хуб. акнун самти қафо хоб мекунем, самти пеш меравем. 1 2 3 4. бисёр хуб мегузорем. аз ҷои мехезем марҳабо. гурсоро мегирем. бале. аз пои рост яъне ҷаҳиш мекунем. ҳам хело омода ҳастед? меравем. пои ростро мегузорем. 1 2 3. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. гурсоро мегузорем марҳабо. дар дохили ин акнун дастҳоро бардошта зарба самти пеш мезарем. ҳаракат мекунем бештар. 1 2 3. пеш ҳаракат. бисёр хуб. бисёр хуб. шуд. як қадам ба самти пеш бос. аз самти поён акнун мисли боксёрҳо. омода ҳастед? 1 2. ҳеҷ гап нест. тасаввур кунед дар театр касеро зада истодед. мезанам. аз самти паҳлӯ. хуб, анам дар филми хуштуманҳо ҳамроҳи шумо аст ку як писар. фикр кун ҳавай. 1 2 3. аз самти паҳлӯ. зарбо аз бар. бисёр хуб. самти пеш. дар ин ҷо акнун чӣ кор мекунем? бо пой ҳаракат мекунем.
аз самти чап якҷоя якҷоя аз тарафи як чап. ду се як ду се бо меистему ҳамин хел рафтан мегирем Хуб. меравем як ду се Ду се. як ду се як ду се як ду се як ду се хоп самти пеш Тамом ништа. охирон зарба Кани. дастро бардошта ҳаракати пойҳо самти пеш як меравем як Фарқ не? Пой рост чап фарқ не? фарқ надорад аз пойи чап сар мекунем як ду се як ду аҳа як ду як ду се шумо фарқ неза куҷои хел зарба мезанед Дадам ҳо. Асос мезанам. Асос мезанам. Хуб. марҳабо Лабай. чақадр донист мекунед Хуб. хуб аст Рости гап давраи кӯдаким ба ёдам омад ки дар кӯчаҳо ҳамин хел чи чоркунҷа ҳолбозӣ хуб тамошобинони азиз мо дар арафаи ҷашни иди модарон қарор дорем модар як фариштаи неъмати бебаҳост ки дӯст доштану ҳурмату иззат кардан вазифаи ҳар як фард аст албатта аз ҳамин хотир дар арафаи ҷашни модарон қарор дорем ва боз бисёр мехостем ки аз худи марҳабу бипурсем ва шояд таманниёти марҳабуро дар васфи модарон бишунем хуб тамоми модарони тоҷикистони азизро бо рӯзи идашон самимона шодбош муборакбод мегӯям ба ҳамаи модарон аз самими қалбам саломатӣ ва боз ҳам саломатиро хоҳонам ба бахти фарзандони хеш ҳамеша саломату тансиҳату солим бошанд зеро ман худ дар синни 12 солагиам аз меҳри модар маҳрум гаштам ва ҳамеша бо ёди ӯ ҳастам навозишҳои ӯро ёд мекунам меҳрубониҳои ӯро дӯстдориҳои ӯро ба ёдам меораму гиря гулугирам мекунад ҳозир дар синни 38 сола қарор дошта бошам то ҳол оғӯши модар навозиши модар яъне баъд аз модаратон боз акам ҳам гузаштан ин барои ман хеле зарби сахт буд дар зиндагиам падаратон чӣ падарам ҳозир дар қайди ҳаёт ҳастанд 16 феврал падарам ба синни 65 солагӣ даромаданд каме ҳам бошад ба падарам савғотӣ равон кардам ки ин аз самими қалби ман буд абдурабӣ дар вақте мин мактабхониям ба васфи модарам суруди халқӣ аст ҳамин чиро ман тамом дар вақти донишҷӯиам замзама мекардам агар иҷозат бошад ман замзама кунам бошад нури ба сар буди модар файзи саҳар буди модар дар осмони бахти мо шамсу қамар буди модар рафтию мо бибар шудем бо ёди ту ахкар шудем ин ягони азиз як лаҳзаи ҳиссиёт эҳсосоти баланд аст ки бинед ҳам дар васфи модар суруд замзама намудан ва дар он ҳоле ки модарашон дар қайди ҳаёт нестанд бисёр аз самими қалб бо як эҳсосоти баланд бо як самимият замзама намуданду ашк мерезанд ҳамеша дар болои сари фарзандонатон бошед хуб тамошобинони азиз биёед мо аз ҷоямон оҳиста мехезем марҳабо ман фикр мекунам шуморо ба толори варзишӣ даъват кардаму лекин дар баробари тамрин кардану сухан варзидану сухан кардан боз дили мухлисонро гарм намудед бо бинед суҳбатҳои гарму самимиятон албатта ин ҳам бошад меҳр аст муҳаббат аст ҳадафи мо ин меҳру муҳаббат аст эҳтиром ба якдигар аст дӯст доштани ватан мардзубум эҳтиром пос доштани арзишҳои миллӣ албатта баҳри ватан мумкин аст барои ватанам 4 мисра шеър хонам бошад ҳеҷ гап нест инҷо ҳам тамрин ҳам ватан ҳам молат беҳтарин ки театр шуд театр аст худ зиндаги худ театр аст тоҷикистон гарди хокат
сурмаи чашмони ман, қатраи оби зулолат, ҷавҳари ман, ҷони ман. чун кушодам дида бар дунёву дидам рӯи ту. Тоҷикистон номи некат, матлаи девони ман. бигзор дар тоҷикистони азизи мо ҳамеша тинҷию осоиштагӣ ҳукмфармо бошад. дар хонадони ҳар яки мову шумо саодатмандӣ, хушбахтӣ нурафшонӣ кунаду файзу баракати илоҳӣ биборад. тамошобини азиз, шоу барномаи варзиши қавитан дар ин ҷо ба анҷом мерасад. Дараст. ба шумо тани сиҳат, хонаи обод, сарбаландӣ хоҳонам, орзумандам ҳамеша тарғибгар солим бошед, бо варзиш машғул бошед. ва дар охир агар ягон гуфтание дошта бошед баҳри мухлисон ва ягон таманниёт бошад, ягон пешниҳод бошад, марҳамат. бо варзиш машғул шуданро фаромӯш накунед, зеро варзиш гарави саломатӣ аст. Саломатӣ аст. ташаккур ба телевизиони варзиш ва ташаккур ба барномаи варзиш ки маро ба барномаи худ даъват намудеду ҳар хатое ки ҳар мушкиле ки ё ман натавонистам амалҳое ки иҷро карда ба хубӣ қабул кардед. бешак шубҳа ин барномаи варзиши қавитан аст, тарғиби тарзи ҳаёти солимони ҷомеа. шумо баҳри мухлисони худ намунаи ибрат шудед. чун бонуи ҳунар ҳастед барои модарон, барои духтарон, барои наврасон, кӯдакон, ҷавонон ва дигар табақаҳои ҷомеа. ҳунару истеъдодтонро инчунин ва ин ҳам бошад як гоми устувор аст, гоми бузург аст, албатта дар барномаи ширкат варзидан. нагони азиз, акнун таманниётро гуфтанд, бори дигар бо шумо хайр мекунем. тан сиҳату сарбаланду саломат бошед. то барномаҳои дигари шоу барномаи варзиши қавитан аз телевизиони варзиш.